Ассалому алайкум ба ҳамаи мухлисони канали мо. Чун ҳар вақта абзорҳои навбанав бо нархҳои ҷолиб оиди мошинҳои Портер. Дар ин видео чунин портерҳо дидан мумкин. Ҳамон ба то ахириша тамошо кунтон. Ҳатман лайку подпискаю репосту коммент айс набурод. Ашо дастгирӣ аз ман видеоҳои навбанав. Рафтем. Так, вагон 2006 36 45 06 Портер набуди НТ куллер 99 ҳазор кисиям бо савдо мешавад. Хуб, рафтем, салом ба. Так, намудои баллонои пеш, баллони пеш протектор более-менее средний ҳолатанда. Так, ду намудои обшивка, ду электропакет, центрозамок, центрозамок корка, спальникаш нест, борташ дароз, скорость механик. Так, намудои 126 та нишон додуст пробег мани намудои приборы ки ҳаст инанда. Вот еще видео. Намудои салон. Может, вам Так, понравится. Потолокаш тоза, потолокаш тоза. Баллони пушт, баллон пушту более-менее протектораш вай дандонаш калон. Намудои борт мана. Намудои борт. Так, намудои борт, намудои баллони пушт, намудои баллони пеш. Любой вақт метавонед дастгирӣ кунед бо подписка, лайку, комментарий, репост. Хай, так, ҳозир пауза доду, сразу ҳамон подписка, лайка пахш кунед ё. Так, намудои обшивки тарафи пассажирный, намудои торпеда. Ҳозир бояд ба маълумотро такрор кунем. Маълумот такрор кунем. Так, вагон 2006 6 45 06 99 ҳазор сент куллер бо савдо мешавад. Метавонед занг занед, савдо кунед, гиред. Хуб, рафтем. Портер 2 солаш 2009 мотор CRT 126. Mana ин дарозаш L1 будааст. Борташ дарозаш. Борту тунука пачка наппа нав. Намуди дурнаш. Mana дурнош мебелни заводской. Дута электро ойначаҳош қад мешавад. Сиденье обогрев, кондиционер ҳама наворота шай. Калитош пултиви. Mana хай супер басим бобани он чихе чироқчаҳо шай. Ҳолати рамаш, рамаҳош нағз, хуб. Дута запаскаҳош ҳай, запаскаҳош нағз. Ҳолати борташ. Борташ наппа нав, пачка. Не, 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 стоп, не. Ту, стоп, не. Мана ин тарафи. Мана ёшам никелни, випски наваш баси. Намуди дурнаш. Хеле хуб дурнош. Сиденьяш кожаный. Ҳуҷҷатош як сола. Мошини Тоҷикистон вообще гаштагӣ не. Балонош мана нағз. Корейский аммаш зӯр. Так, Портер набути вагон 2010 742 49 ё 848 007 07 CRD 126 95 ҳазор тосиям бо савдо мешавад. Хуб, рафтем, салом ба. Так, рафтем, салом ба. Баллонои пеш, баллони пеш напанав тоза, протекторош ҳаст зӯр, ду электропакет, переключатель, центрозамок, центрозамок ҳаст. Мана намудои салон, спальникаш ҳаст, спальникаш 269 та нишон додуст. Мани намудои приборе ки ҳаст. Метавонед пауза диҳед. Чӣ хеле ки пештар такрор кардем. Подписку, лайк ва айс набурод, подписка боштон, репосту, комменту, лайк айс набурод. Дастгирии шуҳо бурборди мо бизе мегӯед. Так, манин вай. Намудои борт, намудои борт. Намудои борти пушт мана видаш. Так, баллонои пушт, баллонои пеш, баллонои пеш. Ана, обшивки тарафи пассажирный, намудои торпеда, намудои торпеда. Боз бояд такрор кунем маълумота. Вагон 2002 742 49 50. CRV 126 95 ҳазор сом бо савдо мешавад. Метавонед занг занед, савдо кунед, гиред. Портер навбати вагон 2012 726 96 00 CRV 126 105 ҳазор сом бо савдо мешавад. Хуб, рафтем салом. Намудои баллонои пеш. Так, баллоно нав, протекторош ҳаст. Так, намудои обшивки тарафи шофёр. Так, ду электропакет, центр замок ҳаст. Так, намудои салон, спальник нест, борт дароз. Так, штик прибор 224 нишон додааст. Намудои приборҳое ки ҳаст дар ин мошин. Так, скорость как обычно механик. Как обычно механик. Хуб, рафтем. Баллонои пушт, ваяш ҳай тоза, баллоно нав. Так, намудои борт. Намудои борт. Баллонои пушт. Протектори мена сали мазаш набастнеке. Так, дигарош протектораш боли мена. Хоб, намудои обшивки тарафи пассажир. Намудои торпеда. Намудои торпеда. Хоб, маълумотро бояд такрор кунем. Вагон 2012 726 96 00 CRV 126 105 ҳазор сом бо савдо мешавад. Метавонед занг занед, савдо кунед, гиред. Хоб, рафтем дигар ба. Так, портери навбати портер 1 1999 780 12 38 68 ҳазор сом портер 1. Хоб, рафтем салом ба айси одам ҳай одамбанд. Мана инҷа мебинем. Так, намудои баллонои пеш. Баллоно протектораш бо алюминий ҳаст. Так, намудои обшивки тарафи пассажирный, электропакеташ ҳаст, намудои торпеда, намудои штик прибор ваҳош, потолокҳо тоза, спальникаш ҳаст. Спальник ҳаст. Так, спальник ҳаст. Намудои баллонои пушт, протекторош иҳош, не, баллонои пушт нав будааст, ҳа. Баллонои пушт напа нав аст, мана намудои борт. Намудои борт. Так, мана намудои борт. Намудои баллони пушт. Ха, гуфтем баллони пушт нав, лекин баллони пеш ҳам тоза баст некин. Ха, аз дар адигиш назанем, мани намудо. Так, штик прибори мо 280 метр нишон додааст. Мани намудои приборо метавонем пауза карда бинем. Хоб, скорость как обычно механик. Маълумотро як бор такрор кунем. Маълумотро такрор кунем. Так, Портер 1 1999 780 12 38 68 ҳазор сом бо савдо мешавад. Рафтем дигар ба. Так, портер навбати портер 1 2003 70 ҳазор сом. Так, 92 855 72 04. Так, бо савдо мешавад. Метавонед занг занед, савдо кунед. Хуб, рафтем мо салом ба. Так, намудои баллон протекторош беҳтарин, тоза, наз ҳаст. Так, намудои обшивки тарафи шофёр. Ду электропакет, намудои салон. Салонаш чехол будааст, ин ҳамаш кожа буд, ин чехол кисаги. Так, спальникаш ҳаст. Спальникаш 282 та нишон додааст. Мани намудои приборо. Скорость как обычно механик. Так, салон тоза. Мебахшед, мебахшед. Гузаред, гузаред, дакаҷон, гузаред. Так, намудои баллони пеш. Намудои баллони пуш. Ваяшро нигоҳ карда, солашро нигоҳ карда, бо портери як будан баъд, неки салонаш тоза, кор кардаги 70 ҳазор сом. Так, так, так. Ҳозир бояд мебинем. Намудои баллони пушт. Намудои баллони пушт. Так, намудои намудои обшивка мана. Намудои обшивка, намудои торпеда. Бояд нишон диҳем мана чехолҳои тоза мана. Потолокҳоям тоза, бояд маълум такрор мекунем ҳозир. Маълумотро такрор кунем. Так, портер 1 2003 855 72 04 70 ҳазор сом савдо мешавад. Метавонед занг занед, савдо кунед. Так, портер навбати вагон 2011 95 90 90 CRV 126. Масъалаи чизҳои наваш гуфтам ки туники нав, баллонҳои нав, цинковкаҳо нав. Яъне ки чизҳои нав партофтагӣ. Хуб, рафтем салон бо бинем чи Ҳоҷизексиям 95000 кутосиям. Так, намудаи обшивка ду электропакет, переключатель, центр замок, центр замок коркат, намудаи так, намудаи салон, спальный кашай, потолок тоза, так что прибор 115 000 нишон дод. Минҷанда чӣ дорем? Мебентон пауза дода, скорость механик мана. Скорость механик. Так, намудаи баллони пеш, намудаи баллони пеш, намудаи баллони пуш. Намудои баллони пуш, намудои борт, намуди борт, намудои баллони пуш, протектори баллони пешам тоза. Так, намудои обшивки тарафи пассажир, намудои торпеда. Аз бояд ба маълумоти такрор кунем. Маълумоти бояд такрор кунем. Так, вагон 2011 95 90 90 ё 763 49 94. Так, 95000 кутосан, 3126. Метавонед занг занед, савдо кунед, гиред.